бубахшед моро бузургон ки мо бениҳоят дур рафтем. шумо то имрӯз ҳарчиро ки мерос овардед, мо онро ҳифз карда натавонистем. мо роҳи шуморо гузошта ба дигар роҳҳо рафтем. умедворам ки хуб ҳастед. ба ҳамаи шумо саломатӣ хоҳон ҳастам. навори равон кардан оиди ду ҷавони мо, яъне ки тоҷик, биед ошкоро гап занем. акун ман намедунам чиву чӣ гуна, аммо қавми лут бигӯям бифаҳмед, агар нафаҳмед шояд боз бигӯям ки осмон ранг. яъне бачаҳои занмиҷоз, занрафтор, ҳамин кор. бовар кунед, гуфта намешавад. он видеоро тамошо кардаем, ҳамин чӣ видеоҳои онро тамошо кунӣ, чӣ сайти порно тамошо кунӣ. имрӯз вақти он расидааст ки акнун ошкоро гап занем, бепарда гап занем. барои чӣ пеш аз оғоз аз бузургон бахшиш пурсидем? тамошобинаш бениҳоят зиёд аст. тамошобинаш на ягон Сашаву Андрееву, ҳама тоҷико ҳастанд. ҳама тоҷикон ҳастанд. тамошобинонаш, мухлисонаш. мардумро фаҳмида мешавад. чун гуфтем аксари мардум инро ҳамчун як шӯхӣ мефаҳм, ҳамчун як прикол мефаҳм, ҳамчун як масқарабоз. на дӯстон, ин куллан дигар чиз аст. чашми худро боз кунед. шумо куҷо рафта истодаед? шумо чӣ кор карда истодаед? ҳамин бачаҳое ки ҳастанд, агар ки ворид шавед, подписчикоша худатон ворид шавед бинед. куллан зану духтарои мо ҳастанд. ҷавонон бародарони мо ҳастанд. шумо шарм намедоред? медонед, инҳо мақсад дорад. биед ошкоро гап мезанем. инҳо сарпараст доранд, инҳо пуштибон доранд ва ҳатто дар баъзан ҷойҳо инҳоро ҳамчун аз инсони мо инсонҳо боло ҳам меҳисобанд ва ҳуқуқашон дар баъзан ҳолатҳо ҳам аз мо баландтар меҳисобанд. кори инҳо мардумро ҷалб кардан аст. кори инҳо мардумро ба худ ҷалб кардан аст. аммо вақте ки аз устодо суол мекардем ки оё пайравӣ ки кард чӣ ҳисоб мешавад, мегуфтанд дар қатори ҳамун аст. вақте ки як осмонрангро ту пайравӣ кардӣ, бидон ки ту дар қатори ҳамон ҳастӣ. маъниш он ки бо ҳамун ҳастӣ. дигар аз ин чӣ гуна фаҳмонемтон? қавми лут вақте ки замоне расид ки мард ба мард мерасид, худованд дар ҳол малоикаро равон кард, ҳамун қавмро бардошта ба 7 қабати замин зада буд. ин шӯхӣ нест. дар қиссаҳо надидем ки аз паси зино ин буд, аз паси ин вай буд, ҳама чӣ. аммо маҳз ҳамин чиз ба 7 қабати замин зад. пас аз ин маълум мешавад ки ин як кори ҷиддӣ аст. ба мо мегӯянд ки дар борашон видео кун. охир беҳуда аст. онҳо фаҳмиданашон душвор аст ва онҳо аллакай ба тақдирашон тан доданд. вақте ки суҳбат мекунӣ мегӯянд ки худо мана ҳамихӣ кардааст, чӣ кор кунам? кадомеш напурсӣ ҳамин гуна мегӯяд. худо як муддат бо чандин тояш ҳам суҳбат шуда. шабакаҳои интернетӣ бениҳоят зиёд ҳастанд. комментарияша даромада хонед, шарми одам мебиёяд. ҳамин ошкоро шудааст. имрӯз ошкоро аст, дар интернет медароед.
ҳамунҷо ошкоро навишта шудааст ки ман фалониам, ман фалонкораам, ман фалониам. аммо комментариҳоша хонед, шумо шоҳиди зинда ҳастед. аммо мақсади мо он нест ки ман шуморо гӯям ки аз онҳо отписатсия кунӣ, аз он фақат мехоҳам шуморо огоҳ кунам. ва ман пас заданиам нестам, ба нафси касе намерасам, кордор нестам. фақат мехоҳам ки шуморо огоҳ кунам. аз бузургон бахшиш пурсидем ки ин қадар бузургон дорем, мо пайравии шуморо гузоштем. Сино пайравии шуморо гузоштем, имоми аъзам, тамоми бузургҳое ки дорем, Умари Хаём, ҳар касе ки нест, рӯдакӣ, мо пайравии шуморо гузоштем. онҳоро пайравӣ доранд. аммо фақат чашми шуморо камакакам бошад боз кунем ки эй мардум, охир ҳамин парда бошад, парда ду тараф. гарчанде ки ту дохили парда намешавӣ, аз парда берун намешавӣ, ҳамин пардаро ки ин тараф кардиву як порчаи саратро ки берун кардӣ, аллакай дохил ҳисоб мешавӣ. аллакай дохил ҳисоб мешавӣ. барои ҳамон эҳтиёт кунед дӯстонам. ва ҳар чӣ ки ҳаст, шарт нест аст ки шумо ё ки фикр мекунанд мегӯянд ки медаруянд комментарияш менависанд, як дашномаш менависанд, барои ӯ кайфият мебарад аз ӯ. шумо намедонед ӯ кайфият мебарад аз ӯ. ва як чиро ҳатман бидонед, инҳо на дини исломӣ аст, на христанӣ аст, на буддизмӣ аст. инҳо як равияи навро ихтироъ карданд ки сатанизм мегӯянд. инҳо ҳамин гуна ҳастанд. як ваи навро дар аввал дараҷа барои инҳо дар баъдан ҳолатан пул ҷамъ мешавад. инҳо мардумро ба худ ҷалб мекунанд. ҳамин дида дар назари мо дигар ҳеҷ чиз мешавад. ин чиз дар назари мо ҳеҷ чиз мешавад, чунки ҳар лаҳза мебинем. баъд дар зиндагӣ, яъне дар байни мо ин чизҳоро оддӣ мекунанд. ҳамчин як ваи оддӣ мешавад. чӣ парво дорем? гумон мекунам бо тоҷике пайдо мешавад ки пеши роҳи инҳоро мегирад. ягон роҳе ҳаст ки боз коре мекунад ки дами инҳо дарун мезанад. ва пеши инҳоро нагирем, ҳоло ки як нафару ду нафару се нафар ҳастанд, инҳо баъд зиёд мешаванд. инҳо зиёд ки шуданд, ва дигар худ хулоса кунед. баъд кадом тоҷика мефорад? мо дар ин ҷо гаштем, аз куҷо медонем ки онҳо дар он ҷо ба номи тоҷик чӣ корҳо намекунанд? бо суханҳошо набинед, худо хоҳад як ҳайфи ҳамон набираҳои бобо шавед. бовар кунед, ҳайф. охир шумо ки бемор ҳастед, касал ҳастед, шарт нест ки бемориятонро ошкоро кунеду байни мардум рақсу бозӣ кунеду ҳар куҷоатонро нишон диеду ё ҳар рафтори ғайри мардонавиро кунед. гумон мекунам ҳар марди асил намебардорад. барои ҳамон эҳтиёт кунед дӯстон, аз худи ҳозир пешгирӣ кунед. вагарна ки инҳо 10-та 20-та шуданд, дигар садҳо гап занему садҳо дигар одамо далелу вай оранд, дигар дар ваи мо нашр мешавад. ӯ мебинед ки бо ҳар як сарпарасти дигар пайдо мекунанд, гӯӣ бетон мегӯянд, дигар хомӯш меистед. худро эҳтиёт кунед. мақсад як аст, то мехоҳем ки мардуми тоҷик сар боло кунаду гардад, на ин ки аз як подаро вайрон мекунад, мегӯяд як гусолаи расво. барои ҳамон мақсади мо ҳам ҳамин аст ки сар боло кунему гардем, на ин ки дигар миллатҳо гӯяд ки як ё дар ҳар куҷое ки гап занӣ гӯяд ки аввал ваята ҷамъдор. гумон мекунам ки моро дуруст фаҳмидед.
و رفت و خطاگی از جانب ما باشد بخشش میپرسیم. کسی رو طعنه نکردیم، کسی رو تحقیر نکردیم، فقط مردم رو آگاه کردیم و چشم مردم رو خواستیم که کشویم که آخر شما کجا رفته ایستادید، آخر شما چیکار کرده ایستادید. خداحافظ.